Хеле нарашни барои як рӯз ду рӯз пас нарашни мечаспонем ки як моҳ ем ҷои бофтагӣ ба медузем як моҳ меистад. Пас бо капсули клей мекунем решаи сарро ва 6 моҳ меистад. Бештар талабот ба кадомаш аст? Масалан иное ки чанд рӯз ин барои як рӯза як рӯз мекунам мекашам мерам. Пас ки ба ки ҳар рӯз вақташ нечаспонам медузем сарро як моҳ меистад. Чанд бор одамо пешниҳод карданд, ки биё мотона фурӯшем. Ман не гуфтам, барое ки мада зебогии ҳусни ман мӯи сарам буд. Ҳозира дар хай камбудиҳо зиёд шудагиам. 3 фарзанд дорам. Дар таги румол кам-кам гуфтаем гапо ғамития. Дигар хай ҳозир илоҷаш ҳаст, ки хай фурӯшанда. Ҳаст ягон харидор аллакай? Бале, баромада буд, лекин хай ҳозир хай боз мебинем. Чӣ қадар нарх мехоҳед бигзоред барои мотор? Хай намедонам, 1-2 сол, 1 сол пештар буд, 15 та гуфта буданд, дай тарафи хориҷа телефон кардан, занг задан гуфтанд. 15 чӣ? 15,000 доллар хел гуфтаянд. Ман не гуфта будам. Ҳозирада хай имконият шудагия ки фурӯшам. Пушаймон шудед ки не гуфтед? Не, хай чӣ хел гап занем, зебогии ман буд. Ана ҳозир хай майлаш мебиям савдо кунам, ки 3 фарзанд дорам, кам-кам зура мебиёяд. Нигоҳбини муҳда. Дар чӣ мехоҳед сарф кунед маблағша? Замин гирифтем, мехоҳем хона созем, маблағ дар кораи маблағ камӣ мекунад. Ҳамонда мегӯям мехоҳем ки фурӯшем. Ҳозир чӣ қадар ба фикратон метавонед вай фурӯшед метавонед? Чанд сумда меравад? Хайр намедонам, чанд қайк бо харидораш барояд бинем. Рафтед ягон ҷо муроҷиат кардед аллакай? Ин кошонаҳои ҳусн нарафтед? Як бор рафтагӣ будам, кошонаҳои ҳусн рафта будам. Хай боз харидор пайдо шуд, бо баинда. Нархи арзон? Ҳо, нархи арзон. Нафурӯхтед? Не, гуфтам хайр.